салом мухлисони барселона ва канали барса тиҷи. ҳамарӯза шумораи зиёди хабарҳо дар расонаҳои номдори ҷаҳонӣ оиди вазъи бошгоҳи барселона ба нашр баромада истодаанд. албатта мо ба оне ки ҳамсояи Левандовски аз мағоза чӣ харидааст кор надорем, вале навгониҳои ҷадиди худи дастаро ба шумо пешкаш мекунем. ҳатман тугмачаи обуна шуданро зер кунед то шумораи обуначиён ба 100 000 баробар шавад. мо бошад шурӯъ мекунем. дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. рақобатҳои футболӣ ва дигар навъи варзишро бо хизматрасониҳо ва коэффициентҳои баланди ширкати 1x боз ҳам ҷолибтар гардонед. он ҷо регистратсия осон буда пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё бароятон дастрас мебошад. ана барои обуначиёни канали футбародарон бошад иқдоми махсус омода намудаанд ки дар аввалин пардохт бо помакоди тиҷи барса ба ҳисоби шумо то $100 бонус дода мешавад. силкаи заруриро дар комментария мегузорем. ба ҳама муваффақият. барселона ба ҳамлагари мунтахаби ҷопон диққат дода истодааст. вингери брайтон ва дастаи мунтахаби ҷопон Каору Митома метавонад ба барселона гузарад. дар ин бора рӯзноманигор Ферран Кореас дар шабакаи иҷтимоии Twitter хабар медиҳад. тибқи иттилои манбаъ, роҳбарияти каталониҳо дар бозингари 26-сола тақвияти воқеии хатти ҳамларо мебинанд. нимнёриҳо дар тобистони оянда барои ба даст овардани Митома кӯшиш хоҳанд кард. қайд карда мешавад ки барселона ният дорад ки арзиши футболбозро бо ёрии дохил кардани бозингари худ Ансу Фати ба шартнома коҳиш диҳад. дар мавсими имсола Ансу Фати ҳамчун иҷораи яксола дар сафи Брайтон бозӣ мекунад. Митома бошад аз соли 2021 аст ки дар Брайтон бозӣ дорад. дар мавсими ҷорӣ Каоро дар ҳама мусобиқаҳо барои дастааш 24 бозӣ анҷом дод ки дар он 3 гол ва 5 пасҳои головар низ ба қайд гирифтааст. шартномаи бозингар бо клуби англисӣ то охири моҳи июни соли 2027 амал мекунад. ана арзиши тахминии футболбоз тибқи маълумоти портали интернетии Трансфермарк 50 миллион евро гуфта мешавад. директори варзишии барселона ҳамоно ҷавоби аниқи оиди сармураббии ояндаи даста нагуфтааст, вале аз тарафи дигар интихоби охирро бояд Лапорта кунад. вазифаи Деку аслан пешниҳоди кандидатҳо мебошад. яқин аст ки Деку мехоҳад Серж Консенсао ба ин мақом таъин гардад ки замоне дар Порту бо ҳам бозӣ карда буданд, вале барса вариантҳои ҷолиби дигар ҳам дорад. Деку оиди Клоп ягон шарҳе надод. агар боз ба расонаҳои испанӣ такя кунем, Лапорта мехоҳад ки футболи олмониро дар даста ҷорӣ кунад ва ба ақидаи ӯ Хансе Фликт метавонад ба нақшаҳои даста рост ояд. тибқи иттилои рӯзноманигор Кристиан Фалк, Фликт аллакай ба омӯзиши забони испанӣ машғул шудааст ва кор дар Каталония барояш ҷолиб менамояд. аммо мо шахсан намефаҳмем ки барои чӣ ӯ ин корро мехоҳад, чунки ба ҷуз шароити олӣ барса боз дарди сари хубеам ба сармураббиҳо ваъда мекунад ки на пляжҳои Каталония ва на ҳавои форамаш фоида намекунад. шӯхӣ, вале аз баъзе ҷиҳат Фликтам ба ин вазифа рост меояд, бахусус ба ҳайате ки хави соли гузашта дошт. дар Бавария Хансе футболи вертикалӣ ва тезкорро баро монда буд ки прессинги калон дошт, чун дар вақти Ковач мюнхениҳо ҳам дигарфаҳмӣ надоштанд, дисциплина дида намешуд ва футболи устувор нишон дода наметавонистанд. аммо бо омадани Фликт вазъ куллан тағйир ёфт. тақрибан ҳамин мушкилиҳоро барселона ҳам дорад, ҳарчанд мушкилии барса бештар ба ҳайати топ надоштан рабт дорад. ба фарқ аз Бавария шароит дар барса мушкилтар мешавад. Фликт бояд ҷавононро истифода бараду ба фишори зиёди футболӣ топ оварда тавонад. ҳамин ба Фликт ин ҳама чӣ дар кор? дастае ки онро барселонаи дуам гӯем хато намекунем. Интер Майами Мессиу, Суарес, Алба ва Бускетс дар тури даставии худ қарор дорад ва баъди бозии дӯстона бо дастаҳои арабии Ал-Ҳилол ва Ал-Наср ба Гонконг сафар карда феълан дар Ҷопон қарор доранд. ҳарчанд бозиҳо дӯстона ва санҷишиянд, вале сару садоҳо оиди он баланд садо медиҳад ки собиқ ситораҳои Барселона наметавонанд дар онҳо комёб шаванд. илова бар ин Интер Майами бо ҳисобҳои ҳангомавӣ шикаст хӯрда истодааст. дирӯз яке аз манбаъҳои бо эътимоди испанӣ Мундо Депортива хабар ба нашр баровард ки Интер Майами ва Барселона барои баргузории бозии дӯстона ҳамоҳангӣ карда истодаанд. тибқи хабар ин бозӣ бояд ки тобистони соли ҷорӣ баргузор шавад. албатта омадани Мессиро ҳама мухлисон интизор ҳастанд, вале агар ба гузашта нигарем, соли 2022 ҳарду ин дастаҳо бозии дӯстона низ доштанд ки бо ҳисоби 6-0 ба фоидаи каталониҳо ба анҷом расида буд. ана чанде пеш бошад, маҳз бо ҳамин ҳисоби калон Ал-Наср Интерро шикаст дод. ба ҳамин тамом дӯстон, пайгири канали Барса тиҷи бимонед то аз навгониҳои дастаи Барселона огаҳӣ пайдо кунед. хайр.